ассалому алайкум тамошобинони азиз, барномаи тиловати ахбор аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студия бо шумо Оисаи Абдуҷамил. тағйирёбии иқлим ба хусус баландшавии ҳарорати ҳаво, тӯфону обхезиҳо, сел, зилзила, тармафароӣ, обшавии пиряхҳо ва дигар ҳодисаҳои табиат ҷомеаи ҷаҳониро ба ташвиш овардааст. аз ин хотир диққати ҷомеаи ҷаҳон алахусус роҳбарони сатҳи олии мамлакатҳо барои пешгирии он зиёд гардида, аз ҷониби онҳо тадбирҳои қатъӣ андешида мешаванд. таи солҳои охир гармшавии бесобиқаи ҳаво дар минтақаҳои гуногуни ҷаҳон ба қайд гирифта мешавад, ки коршиносон онро ба тағйирёбии иқлим рабт дода, дар ин ҳолат тибқи тавсияи мутахассисони соҳаи тиб амал карданро барои ҳар як шахс ба манфиат меҳисобанд. шарҳи мавзӯъ дар пешниҳоди ҳамкоронамон. гармии як ҳафтаи охир ки дар минтақаҳои алоҳидаи мамлакат аз 47 то 48 дараҷаро ташкил менамояд, обу ҳавошиносон онро ба тағйирёбии иқлим рабт медиҳанд. гармии аз ҳад зиёди ҳаво ба саломатии одамон, махсусан кӯдакону калонсолон таъсири зиёд дорад. аз ин сабаб табибон ҳангоми баланд шудани ҳарорати ҳаво ба сокинони мамлакат тавсия медиҳанд, ки аз дуру дароз зери шуъои сӯзони офтоб истодан худдорӣ намоянд, зеро онҳо метавонанд ба бемории гармозадагӣ гирифтор шаванд. инчунин дар ҳавои гарм зери офтоб зиёд истодан ба сӯхтани пӯсти бадани инсон, пайдошавии обилачаҳо дар он, инчунин дарди сару дилбеҳузурӣ оварда мерасонад. имрӯзҳо ҳаво хеле гарм шудааст. барои ҳамин мо ба мардуми ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат мекунем саломатии худро ҳифз намоянд, эҳтиёт кунанд, асосан ба пиронсолон, ба кӯдакон, чунки вақте кӯдак дар ҳавои гарм обозӣ мекунад, ба офтоб мебарояд, аз сабаби баланд будани нури офтоб кӯдакон ба беморӣ гирифтор мешаванд, ба бемории дарунравӣ, ба бемориҳои ҳархелаи инфексионӣ гирифтор мешаванд. асосан аз соати 10 то соати 5 бегаҳ кӯшиш кунанд, ки ба берун кам бароянд. одамоне ки ба фишорбаландӣ гирифторанд, ба бемориҳои қанд гирифторанд, ба бемориҳои дилурак гирифторанд, бояд ки дар ҳавои гарм ба берун кам бароянд. ба гуфтаи табибон меъёри бароҳати ҳарорат барои организми инсон 15-25 дараҷа мебошад. аз ин рӯ дар рӯзҳои гарми тобистон ҳар як шахс бояд саломатии худ ва наздиконро эҳтиёт намояд. бояд зикр намуд, ки бештари гирифторони бемории диабети қанд, инчунин ба дигар бемориҳои музмин гирифторанд, ба мисли фишорбаландии шараёнӣ, бемории ишемиявии дил, норасоии музмини дил ва ғайраҳо. аз ин рӯ ҳамаи ин бемориҳо ба якдигар таъсир намуда, хуруҷи яке аз онҳо метавонад ба авҷгирии бемориҳои дигар боис шавад. имрӯз масъалаи тағйирёбии иқлим, гармшавии бесобиқаи ҳаво, афзудани таркиби азони атмосфера, ба амал омадани офатҳои гуногуни табиӣ ва дар натиҷа ворид гардидани хисороти зиёд ба соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии давлатҳо сокинони сайёраро ба ташвиш овардааст. ба андешаи иқлимшиносон яке аз сабабҳои асосии тағйирёбии иқлим дар ҷаҳон ба афзоиши партовҳои газҳои гулхонаӣ марбут буда. ин омил сабабгори гармшавии ҳарорати ҳаво дар кураи замин гашта, боиси босуръат об шудани пиряхҳо гардидааст. таҳлил ва пажӯҳиши иқлимшиносон собит намуд, ки солба сол бо сабаби таъсири идомаи дигаргуншавии иқлими сайёра, пиряхҳо, ки манбаи асосии ташаккулёбии об дар ҷаҳон ба шумор мераванд, аз байн рафта, боиси норасоии оби тозаи ошомиданӣ ва сар задани офатҳои табиӣ дар рӯи замин мегарданд. паёмадҳои дигаргунии иқлим дар сайёраи замин иқлимшиносон ва ҷомеаи ҷаҳониро водор намуд, ки роҳҳои пешгирӣ, мутобиқшавӣ ва коҳиш додани обшавии пиряхҳоро бо истифода аз роҳу воситаҳои нав ҷорӣ намоянд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар масъалаи тағйирёбии иқлим ва пешгирии ҳодисаҳои марбут ба он, инчунин вобаста ба оби тоза ташаббусу ибтикороти зиёде нишон доданд, ки аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ бо ҳамовозии том пазируфта шуда, имрӯз ба нафъи аҳли башар мавриди амал қарор доранд. бахсус 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 ташаббуси чоруми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад, ки ба нафъи кулли сайёра равона шуда ба ҳалли масъалаҳои об барои ҳаёти бардавоми инсон такони ҷиддӣ бахшида истодааст.
کارشناسان مسائل آب و اقلیم و متخصصان ساحه تندرستی در شرایط روند دگرگونشوی اقلیم مطابق شوی به آن را برای هر یک فرد جامعه مهم ارزیابی می‌نمایند. بخصوص در چنین روزهای گرم فصل تابستان نوشیدن آب زیاد برای پیشگیری به آبشوی جسم، خودداری کردن از استعمال خوراک‌های زود ویران شونده و بیشتر میوه‌های تر و تازه و شربت‌های میوگی را استفاده کردن را توصیه می‌دهند. در ناحیه عبدالرحمن جمعی جهت استفاده ثمرناک قطعه‌های نزدی‌حولگی و گرفتن چند حاصل در یک سال تدبیرهای سودمند عملی می‌گردد. گزارش سعید چوی مرودعلی و اسکندر سعید. дар баробари самаранок истифода бурдани заминҳои васеъ имрӯзҳо кишоварзони ноҳияи абдурахмони ҷомӣ хиттаҳои наздиҳавлигиро пурсамар истифода бурда дар татбиқи яке аз ҳадафҳои муҳими стратегии кишвар таъмини амнияти озуқаворӣ саҳми арзанда мегузоранд. абдуманон сафаров сокини деҳаи тоҷбарони ҷамоати деҳоти хуррамдиёри ноҳия ин нуқтаро ба инобат гирифта бо аҳли оилаи худ замини наздиҳавлигиаш ки 8 сотихро ташкил медиҳад ҳамасола дар натиҷаи истифодаи дуруст аз он ҳосили фаровони зироатҳои гуногунро ба даст оварда дар баробари қонеъ намудани эҳтиёҷоти оилавӣ инчунин дар таъмини бозорҳои ноҳия бо маҳсулотҳои аз ҷиҳати экологӣ тоза ҳиссаи муносиб мегузорад. бодиринг помидор ҷамъоварӣ кардем, ҳосили онро гирифтем, боз ният дорем дуюмбора бишинонем. баъд дар ҳавои кушод чихеле ки шумо шоҳиди ҳол ҳастед, помидор, бодиринг, болгарӣ, боимҷон, капуст, реҳиён, чизе ки дар рӯзгори мо ҳаст, ҳамеро мо ба истифода бурда истодаем. ин деҳқони бо таҷриба баробари кишти зироату сабзавоти гуногуни кишоварзӣ ба боғу токпарварӣ низ майл дошта дар қидаи наздиҳавлигиаш парвариши дарахтони себ, зардолу ва гелосро ба роҳ монда аз ин ҳисоб дар зарфҳои шишагин афшура ва обмеваҳо омода карда барои зимистон захира менамояд. дар натиҷаи дурусту оқилона истифода кардани замин ва аҳлона заҳмат кашидан метавон ба натиҷаҳои назаррас ноил шуд. дар як сол қариб ки 3 ҳосил мегирем мо, чи аз ҳисоби бодиринг бошад, чи аз ҳисоби помидор бошад, ана кунҷит бошад, қариб ки мо 3 ҳосил мегирем ҳамин замини наздиҳавлигии худ. аз дарахтони мевадиҳанда шумо дидед зардолу барвақтӣ доштем, тамом шид, ана себ дорем, анҷир дорем, ҳамеро то 500 банкара консерваво афшурдаҳо захира мекунем. фаровонҳосилӣ дар хиттаҳои кишт асоси муваффақият ва пешрафти кори хоҷагидорӣ ба шумор меравад. кишту парвариш ва нашонамои хуби зироати кишоварзӣ дар ҳама шаклҳои хоҷагидории ноҳияи абдурахмони ҷомӣ ба назар мерасад ки аз маданияти баланди истифодабарии замин дарак медиҳад. саидшоҳи муродалӣ, искандари саид, ноҳияи абдурахмони ҷомӣ, ахбор. дар ноҳияи мир саид алии ҳамадонӣ ҷамъоварии маҳсулоти кишоварзӣ бо маром идома дорад. айни ҳол дар ноҳия бо истифода аз имконияти мавҷуда фаровонии маҳсулот таъмин гардида кишоварзон кишти такрориро низ ҳамчун омили муҳими манфиатовару самарабахш вусъат бахшида истоданд. гузориши Олӣ Носирзода. ноҳияи мир саид алии ҳамадонӣ яке аз ноҳияҳои аграрии минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон ба ҳисоб меравад. дар заминаи таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон айни замон шароиту имконоти мусоид баҳри фаъолияти самарабахши кишоварзон фароҳам оварда шудааст. ҳамасола деҳқонону хоҷагидорон баҳри дар амал татбиқ намудани ҳадафи стратегии кишвар таъмини амнияти озуқаворӣ бо истифода аз воситаҳои муосиру самараноки кишту парвариши зироатҳои кишоварзӣ ба афзоиши натиҷаҳо ноил мегарданд. айни ҳол деҳқонон самараи меҳнаташонро ҷамъоварӣ карда истодаанд. тибқи маълумот масоҳати умумии қидаҳои замини корам дар ноҳия 13226 гектарро ташкил медиҳад. дар заминҳои холигашта хоҷагидорон кишти такрориро низ ба роҳ монда ба ин васила дар фаровонии маҳсулоти истеъмолӣ саҳми бештар мегузоранд. хоҷагидорони ҷамоати деҳоти Заркӯ ҳамасола дар самти мақсаднок истифодабарии қидаҳои замини корам ва афзоиш додани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ яке аз ҷамоатҳои пешсафи ноҳия ба шумор меравад.
аҳли заҳмати ноҳия дар кишту парвариши ҳама намуди маҳсулот ба натиҷаҳои дилхоҳ ноил гашта истодаанд. рушди пахтакориро кишоварзон яке аз омилҳои муҳими баландбардоштани сатҳи иқтисодиёт ва некӯаҳволии мардум медонанд. бо ин назардошт ва дар асоси тавсияи мутахассисон соли равон бори нахуст дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ усули нави кишти зери плёнкаи пунбадона гузаронида шуд ки ҳоло нашъунамои ниҳолон ва ҳосилбандии онҳо беҳтар арзёбӣ мегардад. соли ҷорӣ дар масоҳати умумии 560 гектар маҳсулоти полезӣ киш шудааст ки ҳоло деҳқонон ҳосили фаровони ба бор овардаи дастранҷашонро ҷамъоварӣ ва пешкаши аҳолӣ намуда истодаанд. кишоварзони ноҳия бо изҳори қаноатмандӣ аз дастгириҳои ҳамаҷониба ва шароити мусоиди фароҳам буда баҳри иҷрои дастуру супоришҳои ҳукумати мамлакат ва расидан ба натиҷаҳои боз ҳам беҳтару бештар дар самти истеҳсоли маҳсулоти истеъмолӣ аз тадбирҳои самаровар истифода мебаранд. олим носирзода, хуршеди нодирхон, ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ, ахбор. маҳорату кордонии деҳқонони ноҳияи Мазчоҳ дар самти кишту парвариши зироат ва истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷумла полезиҳо намунаи ибрат унвон мешавад. соли равон дар хоҷагиҳои кишоварзии ноҳия дар майдони бештар аз 2000 гектар кишту парвариши полезӣ аз ҷумла тарбузу харбуза бар роҳ монда шуд. аз рафти ҷамъоварии ҳосил Абдуваҳоби Абдусаттор ва Илёс Бобоҷон гузориш медиҳанд. иқлими ноҳияи Мазчоҳ барои парваришу истеҳсоли полезиҳо мусоид буда деҳқонон пеш аз ҳама бо ба инобат гирифтани талаботи бозори дохилӣ ҳамасола майдони киштро васеъ менамоянд. агар дар хоҷагиҳои кишоварзии ноҳия 10-12 соли пеш масоҳати кишти полезиҳо ҳамагӣ 1000 гектарро ташкил медод, дар соли равон ин нишондиҳанда 1 баробар зиёд гардид. яъне масоҳати кишту парвариши полезиҳо аз ҷумла тарбузу харбуза ба бештар аз 2000 гектар расонида шуд. истифодаи оқилонаи обу замин, баланд бардоштани маданияти заминдорӣ, ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳои боиру бекорхобида, истифодаи тухмиҳои серҳосил ва риояи қоидаҳои агротехникаи кишту парвариш ба он боис гашт ки имсол хоҷагидорон ҳосили фаровони тарбузу харбуза ҷамъоварӣ намоянд. тухмиҳои серҳосил асосу заминаи зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли полезиҳо буда, харбузаю тарбузи парвардаи деҳқонони ноҳияи Мазчоҳ сифат ва тамъу лаззати хоса доранд. ин ба иқлими гарми мавзеи дилварзин ва муҳимтар аз ҳама ба заҳмату маҳорату кордонии деҳқонон вобаста аст. иқлими соли ҷорӣ барои кишоварзон мусоид омад ва соли ҷорӣ агротехники парвариш ва нигоҳбини ҳама зароатҳо аз он ҷумла полезиҳо хуб ба роҳ монда шуд ва чӣ хеле ки мебинем истеҳсоли полезиҳо ҳам нисбат ба солҳои пешин беҳтар гашт, зиёд гашт. асосан дар ноҳияи Мазчоҳ 3 маротиба аз як майдон полезиҳоро ҷамъоварӣ мекунанд. айни ҳол зиёда аз 20 000 тонна аз майдонҳои кишт полезӣ ҷамъоварӣ карда шудааст. то имрӯз ба ҳисоби 300 сенер аз ҳар гектар ба ҳисоби миёна полезӣ қун доштем. бозорҳои умуман ҷумҳурии Тоҷикистон ва хусус шаҳри Душанбе полезиҳои Мазчоҳ дастрас карда шуд. имрӯзҳо дар хоҷагиҳои полезикор ҷамъоварии ҳосил давом дошта, дар баробари таъмини бозорҳои вилояти Суғд ҳар рӯз мунтазам тариқи воситаҳои нақлиёт тарбузу харбузаи истеҳсолкардаи кишоварзони ноҳия ба бозорҳои пойтахти кишвар, шаҳри Душанбе, шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ва дигар минтақаҳои ҷумҳурӣ интиқол дода мешавад. дар ноҳияи Мазчоҳ деҳқонони ҷамоати деҳоти Навбаҳор дар кишту парвариш ва истеҳсоли полезиҳо таҷрибаи ғанӣ доранд. дар ҳудуди ҷамоат деҳот Навбаҳор 4526 гектар замини корами обӣ мавҷуд мебошад. дар 1000 гектар полезӣ киш намуданд. баъди ҷамъоварии ҳосили полезӣ мо дигар зироатҳо киш менамоем. дар ноҳия масоҳати асосии кишти зироати кишоварзиро пахта ташкил медиҳад. имсол дар бахши хоҷагиҳои кишоварзӣ дар майдони 10281 гектар пахта кишт карда шуд. соли равон барои мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим дар як қатор хоҷагиҳо кишти пунбадона зери плёнка сурат гирифт. ба гуфти хоҷагидорон ба кор бурдани ин усул имкон медиҳад ки ҷамъоварии ҳосил назар ба кишти муқаррарӣ барвақттар шурӯъ шавад. зироати дигаре ки кишту парваришаш дар шароити ноҳияи Мазчоҳ басо мусоид аст, чормағзи заминӣ мебошад. майдони кишти ин навъи зироат дар соли равон танҳо дар бахши хоҷагиҳои кишоварзӣ 890 гектарро ташкил медиҳад. нашъунамои зироат хуб буда, деҳқонон ҳосили фаровонро интизоранд.
дар ноҳияи мастчоҳ ба рушди дигар бахшҳои соҳаи кишоварзӣ аз ҷумла ба зиёд намудани саршумори парранда таваҷҷӯҳ бештар аст. ҳоло дар ноҳия 34 фабрикаи паррандапарварӣ фаъолият дошта дар давоми 6 моҳи соли равон дар натиҷаи амалӣ намудани тадбирҳои зарурӣ 17 миллиону 699 ҳазор дона тухм ва зиёда аз 500 тонна гӯшти мурғ истеҳсол карда шуд. абдуваҳоби абдусаттор, Илёс Бобоҷон, ноҳияи мастчоҳ, ахбор. дар шароити раванди тағйирёбии иқлим олимони соҳа роҳу усулҳои наву манфиатовари кишту парвариши зироати гуногунро таҷриба карда ба кишоварзони мамлакат тавсия медиҳанд. бахусус дар самти пахтакорӣ таи солҳои охир усули зери плёнкаро барои фаровонҳосилӣ ба манфиат меҳисобанд. аз раванди корҳои таҷрибавии истеҳсолӣ дар ин самт Гулчеҳраи Саттор гузориш медиҳад. олимони институти зироаткории Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон тавсия медиҳанд, ки пахтакорони ҷумҳурӣ барои баландбардоштани маҳсулнокии зироат бояд аз роҳҳои муосиру сердаромад истифода баранд. барои баландбардоштани ҳосилнокии пахта пеш аз ҳама навъҳои серҳосил, тезрас ва хусусан ба касалиёт тобовар ва баромади нахашон баланд бисёр як мақоми хоса дорад. 6 апрел соли ҷорӣ мо нави данғара 3-ро зери плёнка киш кардем. сабаби фоидаовори ин технологияи муосир дар он аст, ки дар ин ҷо вақте ки мо киш кардем, албатта коркарди дастӣ кам гузаронда мешавад. вобаста ба тағйирёбии иқлим бо истифода аз навъҳои зудраси ба зараррасонҳо тобовар, яъне навъҳои ватанӣ аз кишти зери плёнка дар шароити водии Ҳисор 50-55 сентнер ва дар ноҳияҳои вилояти Хатлон аз 60 то 70 сентнер ҳосил гирифтан мумкин аст. тибқи дурнамо мо дар майдони 277 гектар кишти пахта гузарондем, ки аз ин майдони номбаршуда қариб 70 то 80% пурра навъҳои ватанӣ мебошад, ки ҳолати зироати пахта хуб аст. аллакай ғизои дуюмро бо миқдори аз 200 то 250 килограмми карбамид дар ҳар як гектар ғизо додем. ин технология бартарии худро дорад. сарчинкунӣ, ягонакунӣ ва дигар намуди корҳое ки дар кишти анъанавӣ мешавад аз байн меравад. бартариҳои ин усули инноватсиониро олимон дар сурати риояи обмонии дурусту ғизодиҳии саривақтӣ хеле манфиатовар медонанд. дар ҳар як бута аллакай мана агар ҳисоб кунем қариб 70 рӯз мешавад аз кишт оғоз, аллакай то 4-5 кӯраки тайёр ҳаст. ҳаракат кардан дар кор ки мисол шонарезӣ нашавад, вақташ ба мисол ҳар як 13-14 рӯз вақта об талаб мешавад, оби сабук монда сарҷои кӯтоҳ гирифта ҳамин оба мемонем, ки мобайни ҳосиле ки ҳаст албатта нерезад ва ин ба ҳосили баланд оварда мерасонад. ин таҷриба имкон медиҳад, ки дар майдонҳои васеи пахтазор низ сарфу харҷ камтар гардад. хубияш дар он ки ҷӯяк дар миён баъд коркар карда якбора намонам вақте ки мисол мо боришот ки нашуд об мондем дар ин замин, намонам кор карди мисол қаторӣ гузаронда якбора 200 килограмм ғизои карбамид мо ворид кардем. бо истифодаи ками қувваи корӣ гирифтани ҳосили баланду назаррас дар шароити гармиҳои бесобиқаи тобистони имсола хоҷагидоронро ба кишту парвариши ин зироати аҳамияти стратегӣ дошта ҳавасманд мегардонад. ба қавли олимон дар зери плёнка киш намудани пахта бартариҳои хеле зиёд дорад, зеро кишоварзон метавонанд дар як гектар замин зиёда аз 183 ҳазор ниҳолро ҷойгир кунанд. дар сурати дар як ниҳол мавҷуд будани 10 кӯрак хоҷагидорон метавонанд аз як гектар замини пахта зиёда аз 50 сентнер ҳосил ба даст оранд. мувофиқи иттилои ба дастомада имсол, пахтакорони мамлакат бо ин усул майдони кишти пунбадонаро ба зиёда аз 27 ҳазор гектар расониданд, ки бо ин роҳ метавонанд дар таъмини корхонаҳои саноатӣ бо ашёи хоми ватанӣ саҳм гузошта, аз ҳисоби коркарди ниҳоияш дар таъмини ҷойҳои кории нав низ ҳиссагузор бошанд.
کارهای ساختمانی با استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی در شهر خاروغ وسعت دارد. طبق نقشه شهرسازی در آشیانه‌های پایانی بیناهای بلند آشیانه، مرکزهای سودا و خدمترسانی به اینابت گرفته شده است. مهیره طاهر گزارش می‌دهد. با شرافت صاحب استقلالی مملکت با تشبث سازنده و بنیادکارانه پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان در شهر و ناحیه‌های ولایت مختار کوهستان بدخشان چندین عمارت‌های زیبا و زمانوی ساخته به استفاده داده شدند. در زمینه تشریف نوبتی پرزیدنت مملکت پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان در شهر خاروغ بنای مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر، بنا برای کارمندان خدمتچوی دولتی، پول ماشینگذار، کارخانه‌های صنعتی و باز چندین انشاءات تعیینات گوناگون مورد بهره برداری قرار داده شدند. مرحله نو رشد ولایت مختار کوهستان بدخشان در صحیفه‌های تاریخ دیار نقش سازگار گذاشته در برابر دیگر انشاءات حیاتا مهم عین حال ساختمان بنای 12 آشیانه نیز در مرکز شهر خاروغ متشکلانه جریان دارد. در آشیانه یکم بنا مرکز سودا و بنای جمعیت سهامی گشوده اوریون بانک، در آشیانه‌های 2 3 4 مهمانخانه و آشیانه‌های بالا خانه‌های استقامتی بنیاد می‌گردند. به گفته سرمهندس ساختمان برای پیشبرد کارهای ساختمانی مصالح لازمی دسترس بوده، بیش از 47 نفر ساختمانچیان از جمعیت سهامی گشوده استحسین شد در آشیانه 4 بنا با کارهای ارماتوربندی سرگرم کار بوده، کارهای ساختمانی را در سطح لازمی برای گذاشته ایستادند. فرمایشگر ساختمان جمعیت سهامی گشوده اوریون بانک به حساب می‌رود. مساحت عمومی ساختمان بنا 1440 متر کوادراتی را در بر می‌گیرد. کارهای ساختمانی با سرعت بلند رفته ایستاده است. در ساختمان عین حال 48 نفر کارگر مقیم کار می‌باشند. در ساختمان مسائل ساختمانی همش در سر وقت در سر کرده می‌شود و متریال‌هایی که در ساختمان استفاده برده می‌شوند همه این متریال‌های وطنی می‌باشند. از روی نقشه پیش بینی شده بنا از 2 بلوک 12 آشیانه عبارت بوده، در مجموع 72 عدد خانه‌های استقامتی را در بر گرفته، 20 عدد مهمانخانه زمانوی را در سطح مطابق به طلبات زمان بنیاد می‌نماید. مطابق اطلاع متصدیان ساختمان برای پیشبرد کارهای ساختمانی تمام شرایط‌های لازمی مهیا بوده. مسئله ساختمانی از پایتخت مملکت شهر دوشنبه آورده می‌شود. ساختمانچیان با خوراکی گرم تامین بوده، از نورکی کارهای بنیادی را مطابق نقشه پیش بینی شده به انجام رسانده. این عمارت زیبا را با تمام شرایط‌ها در پیشروی 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان به استفاده سپارند. مهیره طاهر، مبارک شایر. در ناحیه ناصری خسرو جهت سزاوار استقبال گرفتن از جشن 35 سالگی استقلال دولتی کارهای بنیادکاری مرامی تازه دارد. تا این مدت 136 انشاءات مورد استفاده قرار داده شده است. از روند سازندگی ها سمندر شویف و موسی نور محمد گزارش می‌دهند. сазовору шоиста истиқбол гирифтани ҷашни пурифтихори миллӣ 35 солагии истиқлолияти давлатии кишвар аз ҳадафҳои асосии сокинону соҳибкорон ва масъулини мақомоти маҳаллии ноҳияи носири хусрав ба ҳисоб меравад. бо ин мақсад дар марказ ва деҳоти ноҳия бунёди як зумра бинову иншооти маишиву хизматрасонӣ ба роҳ монда шудааст ки ин тадбир дар ободу зебо гардидани як гӯшаи диёр мусоидат мекунад. дар ин раванд аз ҳисоби буҷети маҳаллӣ дар шафати бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия сохтмони бинои иловагии дуошиёна бо назардошти фароҳамсозии беҳтарин шароити кору фаъолият оғоз гардидааст ки баъд аз ба истифода қарор гирифтани он баҳри кормандон имконоти хуби фаъолият муҳайё карда мешавад. ҳамзамон дар ноҳия ҷиҳати бунёди муассисаҳои таълимӣ ва бинову синфхонаҳои нави иловагӣ тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад бо мақсади фароҳамсозии шароити таълиму тарбия ва бартараф намудани мушкилоти ҷойи нишаст бо ташаббуси мақомоти маҳаллӣ ва ҷалби шарикони рушд дар назди муассисаи таълимии рақами 12 бинои иловагии якошиёна дорои 8 синфхонаи иловагӣ бо фарогирии 160 нафар хонанда дар як баст бунёд ёфта истодааст. мактабе ки 954 сол сохта буд, ин мактаби садамавӣ буд. барои ҳамин мо иқтидом гирифтем ки дар ҳамун ҷо 8 синфхона сохта истодем. ҳар як синфхонада 25 нафари талаба таҳсил мегирад.
қобили тазакур аст ки саҳми кумитаи падару модарон дар бунёди синфхонаҳои нави иловагӣ ва муҳайё намудани инфраструктури таълиму тарбияи насли наврас назаррас буда ҳамасола вобаста ба имконот дар рушди соҳа ҳиссаи арзанда мегузоранд. бинои дигари нави иловагӣ ки дар назди муассисаи таълимии рақами 12 бунёд меёбад бо маблағгузории падару модарон, соҳибкорон ва шахсони саховатпеша сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад. дар иншооти мазкур 8 синфхонаи таълимӣ бо ғунҷоиши 160 ҷойи нишаст пешбинӣ гардида тамоми инфраструктури зарурии илмомӯзӣ дар назар дошта шудааст. мо иқдом гирифтем ки халқи ҷамоат қати ҳамин деҳаи бешкента ҳамроҳ обод қати халқ қати соҳибкоро қати маслиҳат карда як мактаби замонавӣ барои сохта додан мо маслиҳат кардем. ҳозир мана айни ҳол 8 синфхона сохта шуда истодааст. корҳои таъмир рафта истодааст то хониши нава мо ба анҷом мерасонем. ҳадафи анҷоми чунин иқдомҳои созандагӣ дар ноҳия ба беҳтарсозии сатҳи зиндагии мардум, таъмини инфраструктури маҳал ва дар сатҳи баланд ҷашн гирифтани 35-солагии истиқлолияти давлатии мамлакат равона карда шудааст. Самандар Шоев, Мустои Нурмуҳаммад, ноҳияи Носири Хусрав, Ахбор. тамошобинони азиз, нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор дар ҳамин ҷо ба анҷом мерасад. хайр, саломат бошед.